ассалому алайкум дӯстони азиз, мардуми ютуб ва нафарое ки ба хотири харид кардани хонаҳои арзон Саудо ТВ-ро тамошо мекунед. Имрӯз 2 январи соли 2025 сол навори хонаҳои арзон дар канали Саудо ТВ пешниҳодтон мешавад тамошо кунед. баъдан дӯстон барои қабули реклама рақамҳои ма Саудо ТВ гузоштагӣ ахириш 9997. ватсапи мо хона, замин, мошин, квартира, аппарат, техника чизе ки барои реклама кардан дорен метонен дар ватсапи ма муроҷиат бикунен. дар якчанд ютуб канало, дар тикток, дар инстаграм, дар телеграм ва дигар сайтҳо ҳам метонем сторисода гузорем бачако. хулоса дар кӯтоҳтарин муддат ҳал мекунем кортона хонаҳотона савдо карда метем. дар видео лайк монен, дар канал подписатсия кунен. ирӯза наворда ҳастай 10 ё ки 11 дона хона ҳастай, 2 замини фурӯшӣ ҳастай ва як када хона дар корай навортон мекунем бачаҳо. нафарои ки дар Московский област кор мекунем, хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, борҳои ҷамъ карда дорен, ба шумо ширкати грузоперевозки Акаи Нозима тавсият мекунем ки тӯли якчанд солаи оиди ҳамин система кор мекунад, фаъолият мекунад. аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир ба ширкати Акаи Нозим занг бизанен, борҳотона равон кунед. агар борҳои шумо аз 100 кило зиёд боша, ба мошинашон омада худшон бортона мегиранд. соғ саломат прямо Тоҷикистон. пашти ҳар ҳафтаина бор мебарам. бор бурда мешавад ба Душанбе, Кулов, Фархор, Ваҳдат, Норак, Данғара, Қурғонтепа, Муъминобод, Воси Ҳамадонӣ, шаҳри Туз, Темурмалик, Калхозобод, Уяли, Хурусон, Фахрободу, Қубодиёну, Гаравти, Ҷиликӯ. хулоса ба ҳамин тарафҳо бор мебаранд. фақат аз думи канали Саудо ТВ ба дили пир бе ягон мушкилӣ муроҷиат кунед. худо хоҳад бортона бурда мерасонад бошад. дӯстони азиз, ҳамин шахсият мегӯяд ки ассалому алайкум дӯстон, як хонага дар корай аз тарафҳои Ҳисор, тарафҳои Қурғонтепа, тарафҳои Ваҳдат, тарафҳои Душанбе то 100,000 мехарам. сумом наличи тайёрай, без ремонт ҳам боша мешава, коробка ҳам мешава. хулоса ки ҳамин як хонага боша, ягон 2 сотих 3 сотих заминшам боша мешава, квартира ҳам боша мешава. мақсад як хонагам дар корай ремонтдор без ремонт фарқ надорад. то 100,000 сомонӣ кадометон дорен, кадоми дӯсти бародартон дора, ина марҳамат дар ватсап яка ахириш 0995 муроҷиат бикунед. дӯстон мегзарем ба якумин замини фурӯшӣ равонкардагӣ. шахсиятҳое ки аз клуб замини арзон кофтестен марҳамат бигиранд. хеле видео редка мешавад бачаҳо. замини фурӯшӣ равон кардан ки дар клуб, шаҳри Кулоб, деҳаи Гулбоғ 5 сотих замин, нархиш 70,000 сомон. далчи гӯш кунен чӣ мегем. тарафи навбунаҳо мега, мактаб наздикай, ов дора, сумуш додагиай, шланг кашидагиай, фақат водопровода мегзаронен тамом. свет дора, замин сертификат дора, як рез сангам дора, битонои хонаҳо рехтагӣ тайёранд ва дарунашон пур кардагӣ тайёранд. алиш намешавад. суми нақд 5 сотих замин бо битонҳои рехта 70,000 сомон. иншоаллоҳ ки муомила дорад дӯстон. ина марҳамат дар ҷои беҳтарин, дар ҷое ки шароитҳои хуб дора. нафарое ки заминхар ҳастен, ина ҳамроҳи ака чахчах кунен бигирен. рақамҳои дастӣ ватсапшам мегзорам. фақат аз номи канали Саудо ТВ метонен муроҷиат бикунед. лайкотона гузорен дӯстон. дар навор лайк монен, дар канал подписатсия кунед. баъдан мегзарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ. нафарое ки хонаи арзон бо сотиқи бисёр хоҳиш карден, марҳамат қабулш кунен. хонаи назди ҳавлигӣ дар ноҳияи 5, деҳаи Оғчапар, 3 дар хонаи коробка ва 30 сотиқ замин назди ҳавлигӣ. свет ҳаст, роҳ дора, мактаб қариби хонада. нарх 120,000 сомон муомила дора. номер ватсапи шахсият ахириш 844 00 метонен муроҷиат бикунем бачаҳо азиз. 30 сотиқ замин, 3 дар хонаи коробка, свет ҳаст, роҳ дора, мактаб қариби хонада мега 120,000. иншоаллоҳ ки савдои соз карда мешавад. ина марҳамат дӯстон, дар рақамҳои ватсапи ахириш 00 муроҷиат карда метонен. хонаҳотона ҳаракат карда чем сурати холӣ видеонавор карда роӣ кунен.
адресора пурра нависонда рӯй кунен. худохоҳад Сауду ТВ рекламаи пурра, рекламаи беҳтарин, рекламаи зур мекуна, пешниҳоди харидорӣ мекуна. дӯстон, мегзарем ба сеюмин мағозаи фурӯшӣ. мағозаи фурӯшӣ дар сентри Қубодиён, дӯстони азиз, назди беморхонаи кӯҳнада қарор дорад, назди вокзали кӯҳнада қарор дорад. мағозаи дуэтажа бо подвал, яъне ки 3 этаж ҳисоб мешавад. нарх $135,000 иваз ба хонаи дар Душанбе буда ҳам мешавад. болои боз пул медиҳад шахси харидор. мисол кадомитон агар ай Душанбе хона дорен, ҳамин шахсият алиш мекуна, не ки болои сумаш биден. 3 этаж бачаку азиз, 3 этаж медонен. якам дуюм подвал 3 этаж мешавад. ҳай подвал ягон чӣ меган? анбор кунен бо хуб мешавад дӯстон, салқинак. кадомитон харидорӣ кардани ҳастед $135,000 дар WhatsApp шунақираш 6866 занг бизанед дӯстон. аз думи канали мо ба дили пир метонен муроҷиат бикунед. дӯстон, мегзарем ба чорумин замини фурӯшӣ. 140,000 сомон замини фурӯшӣ. замини назди ҳавлигӣ мешавад, замини корам не. хоб гӯш кунед. ноҳияи ҳамадонӣ, деҳаи Файзободи 3, 4 сотиқ замин, ов дора, свет дора, 140,000 сомон нарх дора. дар наздикиш масҷид, мактаб ҳаст. гирдаш маҳкам, савдо мешавад. 140 та ҷои обӣ барои агарот кардан ҳаст. 4 сотиқ барои хона кардан беҳтарин вариант дӯстони азиз. 140,000 сомонӣ. ина кадомитон эҳтиёҷ ба замини арзон дорен, аз думи канали мо муроҷиат бикунед. ман мегӯям бачаҳо, дар канал подписатсия кунед, лайкро гузорен. ҳамин ҳаррӯза навор мекунем, хонаҳои арзон, заминои арзон мегузорем. баъд бо телеграм каналам дорем, силкаш дар комментария. гузарен дарҷа бо наворо беҳтарин наворо ҳастад. мегзарем ба панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе. лайкотона мондагӣ ҳастин ё ки нестин? савол ба шумо. ҳамин тарафи дасти чапа нигоҳ кунед, лайк мондагиай. агар ки лайкотона намонда бошен, ҳатман ва ҳатман лайк монен ки ҳамин наворои мо шитоби топ равава, Сауду ТВда мотиватсия бутава, бо далши наворои зур кунава, хонаҳои арзонтон мона. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар Душанбе, дар ноҳияи Исмоили Сомонӣ, назди Кӯли Душанбе, маҳаллаи Ҷангалак, канечкаи маршруткаи 26 و 27, 80 метр то хонара, чорум кӯча мега. 470,000 нарх. гӯшкестен, 470,000 нарх. ду рақам Торикистон, Русия мегзорем, WhatsApp доран. хона хуб медроем мега, калидорай, калидор 1.5 ба 7, ду хона 4 ба 3, зал 4 ба 6, ҳамом 1.5 ба 7. занг занен. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи назди ҳавлигӣ фурӯшӣ арзони срочняк аст, ки дар шаҳри Бохтар, дар ноҳияи Кушониён. 3 ҳуҷрага, масоҳати 5 сотиқ замин, 285,000 сомон нарх. ҳамин дар шаҳри Бохтар, ҳамин тарафо дӯстон бовар мекунед, ҳамин нарх навогарини қиматай, барое ки ҷош ободай. ҳамин шаҳри Бохтарам беҳтарин ҷо ҳайда. 285,000 сотиқ 3 ҳуҷра. хона дар шароити хуб қарор дорад. 5 сотиқ замин, 3 дархона, калидор, баня дар дарун. хона қариби роҳи калон, мактаб ва масҷид дар қарибишай, лаби дарё мега бо темболи. ҳуҷҷато 100%. то шаҳра мега 6 километр автобус ва маршруткаҳо, то шаҳра 3 сомона раҳай. бозори Ҳоҷи Шариф 4 километр аз хона дурай. ремонтош замонавиай, алиш мешава. ва маълумоти пурра занг занен. дӯстон, телеграм канали Сауду ТВ, силкаш дар комментария мондагиай. биненда бовар кунед, бениҳоят хонаҳо, замино, мошинои арзон дар ҷа мегзорем. маъқул боша гузарен тамошо кунед. силкаш дар таги комментар. дӯстон, мегзарем ба ҳафтумин хонаи назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ навбатӣ аст, ки дорои 5 сотиқ замин ва 4 ҳуҷра, деҳаи Кулободи ноҳияи Ёвонда қарор дорад. ҳамин ҳолат
бо семен блок хонаҳо бардошта шудагӣ, перегородҳо кардагӣ 155,000 сомон нарх боз муомила дорад. Дӯстон азиз, ҳавлӣ дар деҳаи Кулобод қарор дорад. Кулободи ду будастае қарор дорад дар наздикии дарё. варианти алишӣ дора, мошин қатъиям алиш карда мешавад. хел ба нарх 155,000 сомон муомилаи соз дорад. 4 ҳуҷра 5 сотиқ замин, ноҳияёвон, деҳаи Кулобод. дӯстон азиз, лайкотона гузорен, дар канал подписатсия кунед, фикротона комментария кунед, чизе ки дар кортона комментария кунед. фақат аз номи канали мо ҳар як хонада занг бизанед. бардора мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ боз дар ҳами деҳаи Кулободи ноҳияи Ёвон қарор дорад. масоати 5 сотиқ замин, дорои 4 ҳуҷра, 260,000 сомон нарх, 4 комната, 2 калидорш қатъияй. нигоҳ кунед, 4 ҳуҷра 5 сотиқ замин, 2 калидор, ана ҳамин хонаи мо. дӯстон азиз, срочна савдо мешавад, 260 муомилаи соз карда мешавад. фақат шахсиятҳои серьёзи рақамҳои WhatsApp ахираш 6959 да метавонед муроҷиат бикунед. бардори азиз, навор чӣ хелай? хонаҳо арзонанд, хонаҳо қиматанд? аз куҷо хона, замин, квартира дар корай? то чанд сума дар кор дорай? чанд квадрат дар кор? чанд сотиқ дар кортон? ҳатман ва ҳатман дар комментария нависонда монед. худо хоҳад одамои доштагӣ мо дароӣ мекуна, мо рекламаш мекунем, шумо харидорӣ кардан мегирем. бачаҳо, ана ҳамин хона 260,000 сомонӣ. мегзарем ба нуҳумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. дӯстон азиз, хонаи назди ҳавлигӣ ҳастае ки дорои 3 ҳуҷра, масоати 10 сотиқ замин, 105,000 сомон нархаш. нигоҳ кунед, нархи зур 105,000 сомон, 3 ҳуҷрага, 10 сотиқ замин, мағмуруди ноҳияи Рӯдакӣ да будастаи наздики шаҳр. бачако бу темболи наздики шаҳр, мағмуруди ноҳияи Рӯдакӣ 152 дар WhatsApp шон ахираш 49 занг дарам. хона срочна фурӯшӣ, не ки арзон намешавад, муомила надорад. дӯстон азиз, фақат 105 та 1 дирҳам арзон намекунад, барои ки худаш арзон мондан ки савдо шава, кормон ҳал бишава. қисми беруни хонаҳора талаб кунед, дар WhatsApp-тон рӯй кунед, адресҳои пра оиди ҳамин хона хитон занг занед. фақат беҳуда нороҳат накунед. бачаҳо азиз, занг занед, дар WhatsApp шон нависем. бу мегзарем ба даҳумин квартираи фурӯшӣ. дӯстон, квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 215,000 сомон ай. 215,000 сомон, 2 ҳуҷрага квартира дар соколни этаж бо масоати 68 квадратный метр. анами домда қарор дорад. дар ҳамин дом, дар соколни этажаш баъд аз якум этаж. дӯстон азиз, 68 квадрат, таи 70 квадрат ай, якум микрорайони шаҳри Турсунзода Регарда қарор дорад. хонаҳо падабои тайёранд. бачаҳо, ин ҳамин ҳолат кардиянша 215 та савдода мондан. иншоалло бо муомилатон мекунанд. Регар Плаза, Кохинур, ҳамин тарафо мега наздик ай. дӯстон азиз, хоб шкатур кардагӣ, шпаклёвка кардагӣ, перегородка кардагӣ, падабои тайёр кардагӣ, тирезаҳо ночаспонда, далчи хитон зангза пурсон шед. дӯстон, мегзарем ба 11-умин квартираи фурӯшимон. боз квартираи фурӯшӣ ҳастае ки 2 ҳуҷрага квартира дар 7-ум этаж бо масоати 72 квадратный метр, гардиши Ленинград, ноҳияи Рӯдакӣ, фабрика Ленинград. 267,000 сомон, 72 метри квадрат. Новостройка иборат аз 12 ошёна дар 7-ум ошёна, ноҳияи Рӯдакӣ, гардиши Ленинград, бинои замонави, бино дорои таваққуфгоҳ, майдончаи бозӣ, 2 лифт. маълумоти бештар тариқи телефон ахираш 3241 да метавонен занг бизанед. бачаҳо, ирӯза навори мо тамом шид. чизе буд рӯй кардан, хоҳиш кардем, ҳаракат кардем, мондем. далши дар видео лайк гузорен, дар канали мо подписатсия кунен, рақамо барои қабули реклама мегзорам. инами WhatsApp ахираш 9999 аз маҳай Сауду ТВ. хона, замин, чизе ки барои реклама дорен, дар WhatsApp муроҷиат бикунед. оиди хонаҳо ҳар як соҳибхонаро WhatsApp шона гузоштем ва ёда занг занед. бачаҳо.